салом тамошобинони сомонаи оила. ин субҳ ба идораи сомонаи мо як модари фарзанд гум карда аз шаҳри Панҷакен ташриф оварданд. биёед якҷоя аз дарди дили ин модар огоҳ мешавем. хуш омадед ба сомонаи мо. ташаккур. пеш аз ҳама худтонро муаррифӣ мекардед? ман истиқоматкунандаи ноҳияи Панҷакен Султонова Муҳаррам мебошам. ба чӣ хотир ба идораи мо омадед? ба ин хотир омадам ки муддати 2 солу 7 маҳ шуда истодааст фарзанди ман муаллимаи мактаби рақами 3 ноҳияи Панҷакен Нӯъмонова Истамой гум шудааст. 6 июни 2017 вай мактаб дарс рафта, пас аз 2 соати дарс ман диагностика мерам гуфта ҳамин хел гап зада аз мактаб баромада рафт. баъд аз тамоман номаълум ки вай куҷо рафт, чӣ шуд. он кас шавҳар дошта? бале, вай шавҳар дорад, 3 фарзанд дорад. муносибаташ бо оилааш чӣ гуна буд? муносибат дар аввалҳо наз буд. охири вақт намедонам чӣ хел шуд ки вай муносибаташон камтар дигаргун шуд. 14 май вай бо ҳамроҳи фарзандонаш ба беморхонаи касалиҳои пӯсти ноҳияи Колхозчиён хоб рафт муддати 10 рӯз. дар ин вақт шавҳараш ӯро диданӣ нарафт. баъд аз ҷавоб шудан аз хонаи ман омад. баъд аз як рӯзи ҷавоб шудан аз беморхона омад. пас аз вай бегоҳитар шавҳараш омад ки гирифта барам фарзандон бачаҳома. вай нарафт. фарзандоша шавҳараш гирифта бурдааст. ту зиқ нашав гуфтам фарзандама. хай бо мебиёрад. гуфт ки ман ин одам бутун мана асабама вайрон карда ки зиндагӣ бе аҳамият наметиҳад, нигоҳ намекунад, ман аз ӯ ҷудо мешавам. ман ба хотире ки 3 фарзанд дорад, ман гуфтам ҷудо нашав фарзандам. ту азоб мекашӣ, ин 3 та фарзанд дорӣ, чӣ хел ту ҷудо мешавӣ? Не, ман ҷудо мешавам гуфта гирию нола кард. ман гуфтам майлаш, як бор ту ҳамин корра ҳамин хел нарафти, дигар агар ҳамин хел такрар шуд, баъд ки ҷудо шавӣ майлаш гуфта мани модар ҳамин хел тавсия додам ба фарзандам. лекин ман аз куҷо медонистам ки фарзанди ман ба ин хел роҳҳои ки то ин дараҷа гум мешавад, то ин дараҷа ман аввай хату хабар бехабар ман нафаҳмида мондам. рӯзе ки гум шуда буд духтари шумо, аз хонаи шавҳар ба мактаб омада буд? бале, аз хонаи шавҳар вай аввал беморхона рафта, онҷа справкаҳое ки барои бачаҳош пешниҳод шуда буд вайро гирифтааст. баъд аз он баъд мактаб омада 2 соат дарс додааст. тахмин соатҳои 4-4:30 шавҳараш ба шавҳарам занг зад ки ҳамон Истамой хонатон ба ме. шавҳарам гуфт ки не, наомадааст. вай аз мактаб баромада, саҳарӣ баромада рафтасу то ҳоле бедарак. напурсидед ки рӯзе ки масалан ҳамин ҳодиса шуд, бо ӯ ягон муноқиша карда буди, ягон туҳмат ёки ягон рашк намуда будӣ? аз домодам фурсате ки пурсидан нашуду, лекин байни оно аз рӯи гапи баъзе одамои шоҳиде ки дар ҳамонҷа дар хонашон дар ҳамсоягиҳошон каме муноқишаҳо сар задагӣ будааст. ҳатто ягон мактубе навишта намондааст? ҳамон рӯзи гум шуданаш дар ҳамон сумкаи худаш камтар хатча навистааст ки баъд аз он ба забони русӣ номи ман ва фарзандонам нишона мемонад. гуфта имзои худашро гузоштааст. вай коғазчаро аз куҷо пайдо кардед? ки ба дасти шумо расонд? аз ташкилоти орган. вақте ки ҷустуҷӯ мекунанд, чиз мекунанд, мактаб меоянд, мебинанд, кабинеташа мебинанд, аз даруни сумкаш ҳамин чиз баромадагӣ. шумо аз зинда будани духтаратон боварӣ доред? ман ба тамоман маълум не. ягон ман ан хол мусибатҳое ки дар сари ман афтида буд, ман ба аён шуда буд. не ки яъни ин фарзандам тамоман ман ба маълум не. на хобатома медарояд? дар хобам медарояд. ба ман курта каратид. агар вафот карда бошад ақаллан ман гирам вайро гӯри чӯб кунам, чиз кунам. агар зинда бошад дар оғошам гирам. намонам ки вай дигар кити ҳамон шавҳараш зиндагӣ кунад. бачаҳоша таги оғӯш гира. фарзандош ҳамроҳӣ ки ҳастанд ҳозир? ҳозир фарзандош кати ҳамроҳии шавҳараш. ба тамошобинони сомонаи оила чӣ гуфтанӣ ҳастед? ман ба тамошобинони сомонаи оила он ки мусибате ки ба сари ман афтидааст, бигзор маро дастгирӣ кунам
ва кофтукоби агар фарзанди ман ҳамон рӯзҳо дида бошам, ҳамон фарзандам ба ёрдам диҳам, куҷое ки агар дида бошам, чиз карда бошам. насабаш сину солаш? Немонова Истамой, соли таваллудаш 13 феврали 1986, соҳиби 3 фарзанд. мӯи сар қаду вайш? мӯи сараш ба дарозтар ба дунболаш мерасид. куртаи сурхи дароз дошт, остини курташам дарозтар буд. қадаш ҳамин тахмин 170 бошад, 175 бошад. ҳамин ягон нафари фарзанди ман, духтари манро дар куҷое ки дида бошад, бисёр хоҳишмандам ки ба ман суроғашро мегӯяд ё ки кӯмак мекунад. тамошобинони азиз, мо умед дорем ки шумо дар пайдо кардани духтари ин модари азиз кӯмак мекунед. Тансиҳату хонобод бошед. барномаҳои мо низ дар навбат аст.